Салом тамошобинон, ман имрӯз хостам ба шумо дар бораи пособия гап занам. Пособия аз 3 то 7 сола. Азбаски бисёр одамон мепурсанд, кӯдакотон ба пособия мегиред, чӣ хел пособия мегиред, чӣ хел оформит кунем гуфта. Барои ҳамин хостам ба шумо камтар дар бораи пособияи именно аз 3 сола то 7 сола гуфта гузарам, чунки 2 рӯз пеш ман худам барои Ясмин пособия аз 3 то 7 сола оформит кардам. Чӣ хел ки медонтон, Ясмин 7 март 3 сола шуд. мо умуман пособия, масалан агар Ясмина гирам, аз рӯзи таваллудаш то 1,5 солагиш мо 10,000 мегирифтим. баъди ки 1,5 сола шуд то 3 солагиша 1000 рубли мегирифтим ва ман акнун 3 сола шуд то 7 солагиша 7000 пособия метиҳад. ин перечин документҳое ки лозим аст ба ман МФЦ дод. Ман МФЦ рафтам, гуфтам чӣ хел документҳо лозим аст. Ҳамин необходимые документы гуфта инҷа бенависаги майда карда ман ҳозир ба шумо боз нақстар карда мефаҳмонам. Ман МФЦ рафтам, супоридам. Аз МФЦ ба ман чӣ хел қоғоз доданд ва чиҳо гуфтанд, ба шумо ҳозир гуфта мегузарам. паспорти худатон, масалан шавҳаратон лозим аст. ақаллан як кас гражданин Россия бошад. ва баъд реквизит шот, яъне картаи мир мегӯянд. Картаи мир реквизитша аз банк мегирид. Аммо банке ки масалан Сбербанк бошад, Сбербанк мерид, картама реквизитша те мегӯяд, ҳамиҳо метиҳад. ва ҳатман регистратсия дошта бошед, регистратсияи худатон, регистратсияи кӯдакатон. баъд свидетельство о заключении брака, яъне мо ЗАГС қоғоз мегӯем, ана ҳамон дар кор. Агар аз Тоҷикистон бошад, як бора нотариальный переводаш ки дар кор, перевод кардан дар кор. боз масалан ман дута кӯдак дорам, Муродҷон, Ясмин, ҳардушам ваеша пурсид свидетельство о рождениша. ман Муродҷон ба вай кардагим нею, оформит кардагим нею, лекин аз Муродҷонам документаша пурсид. Муродҷон Тоҷикистон ба таваллуд шудагӣ, ваяш свидетельство о рожденияш тоҷикӣ, лекин гражданин Россия. ба мо нотариально заверенный ҳамон перевод мегӯем. Переводи свидетельство о рождениеш дар кор шуд. Переводаш ҳамон аз нотариус кардем, переводаш овардем. ва агар шумо кор кунед официально ягон ҷо ва ё ки шавҳаратон кор кунад, аз ҷои коратон справка о доход, чӣ қадар доходатон ҳай лозим аст. мо официально, манам ягон ҷо кор намекунам, шавҳарамам кор намекунанд официально. барои ҳамин аз мо диплом пурсид. Дипломам нест, мана дипломам Тоҷикистон ада. ва ақаллан гуфт аттестат дар кор. Аттестати ҳамон Тоҷикистон мактаби хатм кардаги моя бурдим. аттестат ба вай пурсидагиш не, перевод пурсидагиш не, ҳарду моям аттестата моя. ва баъд боз справка инҷа нависаги форма декларирование сведения о доходах выдан. ин ягон пособие ки мегирид ҳаминҷава бо гуфта мешавад. Масалан аз мо Муродҷон биям пособия аз 3 то 7 сола мегирем, ҳаминҷава навис ки ҳамон барои писараш фалон суммава пособия мегирад гуфта. ва заявление тайёр мекунад, шумо подпис мемонед, тамом. ана ҳамин қадар чизҳо лозим. дар кадом вақт шумо пособия гирифта наметавонед? Дар он вақте ки ваятон доходатон аз ҳад зиёд бошад, масалан ба фикри ман 180,000 официальный доход бошад, документальный, пас пособия наметиҳад, чунки хватает мегӯд пулотон. дуюм причинаш, агар кӯдак ё худатон гражданин Россия набошед, гирифта наметавонед. дар шаҳри мо пособия то 16 сола аст ки 1000 рубли. агар ҳамин хел пособия мегирифтагӣ бошед, аввал аз пособияи то 16 солае ки яъне 1000 рубле ки ҳаст, отказ менависед. агар падараш пособия номи худаш ба формат кардагӣ бошад, падараш отказ менависад, модараш бошад, модар отказ менависад. ин документҳоя ҳамаша копияша мегирад МФЦ ва соцзащита мефисонад. соцзащита
мегирад, документотона проверка мекунад, метавонад хонатон биёд, хонатона проверка кунад ки кӯдак кадом условияда зиндагӣ кардааст, хонатон чӣ хел, ана ҳамон хел минусош ҳай, ҳамон мебиёд, медарод, мебинад ки чӣ хел зиндагӣ кардааститон, чӣ ҳаст холодильниконда, намихелашам шудагӣ мешад ва боз мепурсад ки хона номи худатон баме ё квартиран мешинтон, машинат ҳайми, гилемат ҳайми, чанд пул мехӯритон, як моҳ ба чанд пул расход мекунитон, барои кӯдак ҷиҳо харида метӣ, мегӯяд агар ин пула масалан ҳамон 7000 гирӣ, агар чӣ кор мекунӣ, барои чӣ кор мефармоӣ, анами хел саволо мешад. Мо вақте ки 1 сол пеш муроҷиат ба оформид кардаги будем, мо ва хонамова омдагиш не, фақат телефон карда пурсид ки чиҳо доритон, собственный чизе доритон. Мо ҳоле ин хонаи навамое харидагӣ набудем ва дигар хона монда будем ва хона ба номи хуштоманам. Мо фақат унҷава регистратсия шудагӣ будем. Хона ба номи шумо ҳаст мегуфт, мо нест гуфтем, хамошинамоя гуфт. То ба фикрам гилему ҳамихел чизое пурсид, ҳаст ми нест мегуфта ва мегӯйтон росташа мегӯйтон, масалан барои зиндагӣ намерасад ё барои садик сарф мекунам, барои развитияш, барои кӯдак ягон хел либос мехарам, мегӯйтон питаниеш барои ҳамин агар телефон кунад, агар хонатон биёд, натарситон, ҳечи не, ваҳоя вазифааш ки ҳамин хел проверка карда, ҳамон ваҳоям қоғозаша пур карда, документаша тах карда монданаш дар кор. баъде ки документа МФЦ мегирад, баъди 20 рӯзи корӣ, тақрибан 1 моҳ, 25 рӯз, 1 моҳ ҷавобаш мебиёд. Агар ба ногоҳ отказ биёд, шумо ҳатман пурсед ки барои чӣ отказ омад. Мумкин ягон ваятон хато мерад документатон. Мумкин агар шумо ҳамон пасоби 1000 рублия гирифтагӣ бошиду, гирифтосак бошиду, аз ҳамон пасоби отказ нанависид, барои ин 7000-иш ба шумо роҳ дода намешавад. Барои ҳамин причинаша пурситон ки ислоҳ карда мешавад, агар ислоҳ карда шавад, ҳатман гиритон. Фарқ надорад чанд кӯдак дошта бошидам, барои кӯдаки 1-умам, 2-умам, 3-умам, 4-умам, чанд то 7 сола медиҳад. баъде ки решениеш омад, баъде ки масалан суммаша назарчат кард, мумкин ва унҷа 7000 чанд пул, 7500, 7000, ман медонам ки точно 7000 с копейками ба фикрам. боз мегӯм ман влогова ки ҳамин хел ҷавобаш омад, ё гирифтам, ё ин ки отказ омад. Ягон чизе ки гӯд соцзащита, ҳамина ба шумо мегӯм. агар ягон саволотон бошад, агар ягон нофаҳмӣ бошад, марҳамат комментариява нависитон. Ман агар тонам ҷавоб мегӯм, яъне ҷавоб агар саволотон донам, ҷавоб медиҳам, менависам комментариява обратно. Агар ё ин ки бисёр дароз бошад, фаҳмонданаш мана хел душвортар бошад, ҳатман видео карда ҷавоб медиҳам ва видеои оянда ба фикрам дар бораи компенсатсияи садик мешавад. Компенсатсияи садик бисёриётон донитон дар кор. Аз ҳамон садик ба мо ҳар моҳ пул медиҳем, аз ҳамон мо ҳақ дорем ки проценташа баргардонида гирем, яъне ки барои кӯдаки якум 20%-аша метиҳад, барои кӯдаки дуюм 50%-аша гардонда метиҳад, яъне ки 3000 рубл дид, 1500 рублаша гардонда метиҳад. дар бораи ҳамин видео мешад, чунки як подписчик пурсидан. ман мухтасар гуфта мегузарам куҷо муроҷиат кардан дар кор, чӣ хел гирифтан дар кор. агар дар бораи компенсатсия ҳам савол дошта бошитон, ҳатман навистон пеше ки ман якбора ҷавобаша видеова мегардонам. раҳмат ки то охир тамошо кардитон, раҳмат ки лайк мемонитон, комментария менавистон. хайр то видеои оянда.